салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Инак баъди ба даст овардани қаҳрамонӣ дар Ла Лига, Барселона оҳиста омодагии худро ба равзанаи трансферии тобистона дида истодааст. Якчанд бозингарони ҳайат ба фурӯш гузошта шудаанд ва пӯшида нест ки бозингарони бо таҷрибатар ва таъсири калон ба бозӣ дошта аз дигар дастаҳо ба Барселона оварда мешаванд. имрӯз ҳамаи ин хабарҳои топи трансфериро дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем, вале пеш аз он ба хотири дастгирӣ аз канали мо лайки обдори худро дареғ надореду тугмачаи обуна шуданро зер кунед. Агар аллакай карда бошед, пас бароҳат чишта наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Jordi Alba метавонад дар серияи А фаъолияти худро идома диҳад. Барселона интизори ҳалли масъалаи ояндаи ин ҳимоятгар аст. даста ният дорад ки қисме аз маблағе ки футболбоз бояд дар мавсими оянда ба даст орад, захира кунад. нилнориҳо умедвор ҳастанд ки Алба пешниҳоди дастаҳои дигарро қабул мекунад ва сабукии иқтисодӣ ба Барселона меорад. варианти афзалиятнок барои даста ин гузариши Алба ба дигар даста бо пешниҳоди хуб мешавад. айни ҳол аз ҳунари ҳимоятгари 34-солаи Барселона дастаи Интер таваҷҷӯҳи бештар равона кардааст. миланиҳо мехостанд ки Албаро тобистони соли гузашта ба даста ҷалб кунанд, аммо Алба нахост ки аз Барса биравад. тибқи маълумоти Diario Sport, имсол Интер бори дигар кӯшиш мекунад ки бозингарро розӣ кунанд. Барселона маоши баланди ҳимоятгарро ба назар гирифта ҳатто розӣ ҳастанд ки ройгон ӯро гусел кунанд. дар бораи имконияти амалисозии трансфери Алба намояндагони Ювентус ҳам талош доранд. худи футболбоз нақша надорад ки Барселонаро тарк кунад. дар мавсими ҷории Ла Лига Алба 22 бозӣ анҷом дода бо 2 гол ва 3 ассист дурахш кардааст. дар бораи тарки Барселона кардани яке аз бозингарони бо таҷриба, легендаи даста Бускетс, аллакай мо дар наворҳои пешин хабари муфассал пешкаш карда будем. маҷаллаи номдори Релево ҳамакнун хабар медиҳад ки дастаи Арабистони Саудӣ Ал-Ҳилол ҳама талоши худро баҳри ба ҳайат ҷалб кардани Бускетс ва ҳамчунин Лионел Месси мекунад. пас аз эълон кардани хоҳиши аз Барса рафтан аз ҷониби Бускетс, шикор сӯи ӯ аз ҷониби дастаҳои дигар оғоз шудааст. Ал-Ҳилол ба Бускетс маош дар ҳаҷми 15 миллион евро дар як мавсим пешниҳод дорад ва нақшаи даста он аст ки Месси ва Бускетсро баъди таваққуфе маҳз дар Арабистон ба ҳам пайванданд. шайхҳои араб мехоҳанд Мессиро сердаромадтарин бозингар дар таърихи футбол кунанд. қаблан хабар дода шуда буд ки Ал-Ҳилол ба Лионел 400 миллион евро маош пешниҳод кардааст ва тибқи маълумоти Mundo Deportivo ин даста аллакай пешниҳоди худро то ба 500 миллион евро дар як сол афзоиш додааст. новобаста аз интизор мондани пешниҳоди Барселона аз ҷониби Месси, боз якчанд омилҳо метавонанд садди роҳи ин гузаришаш ба Барселона шаванд. аввалан ин ки падари Месси аз қонуну қоидаҳои андозӣ дар Испания нороҳат аст. дуюмин ин ки Барсаро мебояд сараввал мушкилиҳои иқтисодии худро ҳал кунад ва баъд ба суроғи Месси раванд. ба ҳар сурат мухлисони ПСЖ бояд аз ҳозир бо Месси хайрухуш кунанд, зеро мондани ӯ дар Париж амри маҳол аст. бо рафтани Бускетс аз сафи каталониҳо даста бояд ивазкунандаи босифатро дар мавқеи Серхио пайдо кунад. албатта вариантҳо зиёданд, вале хабарҳои охир ҷолибиятро дар ин мавзӯъ бештар сохта истодаанд. инсайдер Жерар Ромеро хабар медиҳад ки атрофиёни бозингари олмонӣ Йозуа Кимих ӯро ба Барселона пешниҳод кардаанд. Барселона аз ин чиз ҳайратзада шудааст ва ин пешниҳодро баррасӣ хоҳанд кард, вале ҳеҷ саросимавие дар ин масъала дида намешавад. бавария ба осонӣ бозингари калидии худро раҳон намекунад ва ин гузариш нисбат ба трансфери Левандовски мушкилтар мешавад. гуфта мешавад ки нимҳимоятгар баъди аз кор озод кардани Юлиан Нагелсман дар Бавария худро нороҳат ҳис мекунад. Кимих имкони ҳамроҳ шудан ба дастаҳои берун аз Олмонро баррасӣ мекунад ва Барса барои ӯ як варианти ҷолиб мешавад. тибқи баъзе гузоришҳо Хави шахсан ба ҷалби нимҳимоятгари олмонӣ тарафдор аст. сармураббии Барса чунин мешуморад ки Кимих метавонад Бускетсро дар беҳтарин ҳолат иваз кунад. шумо мухлисони даста чӣ фикр доред? оё Кимих метавонад ивазкунанда ва ё ҷои Бускетсро дар ҳайат пурра созад? ҳатман ки фикри худро дар комментария қайд кунед.
طبق معلومات دیاریو AS хави баробарияти Барселона фаҳмонид ки намехоҳад Рафиньяро дар равзанаи тобистона раҳо кунад. Сармураббии даста умедвор аст ки ҳамлагари бразилӣ дар мавсими оянда қисми асосии дастаи ӯ хоҳад буд. хави аз бозии Рафинья қаноатманд аст ва аз Жуан Лапорта хоҳиш кардааст ки ӯро ба фурӯш нагузоранд. гуфта мешавад ки каталониҳо фурӯши Рафиньяро барои коҳиш додани музди меҳнат ва ба даст овардани маблағ барои трансферҳои нав равона мекарданд. аз ин рӯ қарори хави президенти дастаро ба ҳайрат овардааст. Рафинья мавсими дебютии худро дар Барса бо 10 гол ва 12 паси головар дар ҳама мусобиқотҳо то имрӯз гузаронидааст. худи футболбоз нигарон аст ки шояд дар мавсими баъдӣ барои ӯ вақти ками бозӣ дода шавад. дар умум Рафинья дар вақти ҷароҳат бардоштани Дембеле тавонист ки худро бараъло нишон диҳад ва қаҳрамонӣ дар Ла Лига барояш аҳамияти калон дошт. нигаред ки баъди анҷоми бозӣ дар даври охир Рафинья бо зону тамоми варзишгоҳро гашт. тақсимоти мавқеъҳо ба ҳама бозингарон бо эҳтимоли зиёд барои хави мушкил мешавад. равзанае ки дар пеш аст, яъне трансфери тобистона барои Барселона хеле ҷолиб бояд гузарад. ба ҳамин хотир обуна шавед ва хабарҳои фавриро маҳз аз канали мо дастрас намоед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.